ва илтимос дастгирӣ кинен иҷа франсузо қаштем суҳбат девонагӣ буд чахчах тоҷикистон ба пеша ёро додум видеоро бо пирраш ҳамаш ганда бисёр дар инстаграм онад ютуб кома таҷик сарш кардем. Салому алейкум ҳаматонда кома таҷик баъд аз 600 сол бо омад футболкаи ПСЖ ба иҷа майдони ПСЖ тарши бозиро тамошо мекунем. қати кияй бозӣ шоз ма ята баъта шумо да мехонум. Билет айра харидам ами пеш як сиёҳ буд 120 евро 150 буд гуфтум 120 евро окей гу бигиша қати Panjers бале афти билет хӯраш ҳамедан даш моментора мебини атмосфера ПСЖ чӣ қадар. бале дромаданш мешава ва иҷа вообще ҷо интересни иҷа вафкирум мардум сурат мегирад хати футболисто монтажи сусу девонаги камероҳо мар иҷа да даст меча дохтан гуфтам будро тамошо кунед хай сабру тоқат тайёрем. рости гап 4 рӯз дар париж фақат лотков даштам бозиёш омадам бо плюс майдони холид омадаги музеяш вале бо видеоша мебурдам сарш кардем. состав ПСЖ-ра ва атмосфераша гӯш кунем. саршави соза пашмои танам хез Numéro 51. Numéro 8. Fabian. Numéro 17. Victor Machado Pereira. 33. Warren. Numéro 7. Bijo! Numéro 9.
No novus. Вообще атако хардыш катцо. Аташ си. Штрафной опасный аквариш. Dortmund'da meşalar bu ayıca mıksa kulgano megan bence diga mıksa. İyi oramam kanka. Yakın тайма полностью 0-0 бози. Вообще с бози ПСЖ. Dembele, Barcola, Nuno Mendes. Başkanım seta başlıyor. Seta zamena şimdi ona. Şansı değil minut ya gol. Taşı ver.
Touche un peu le ballon, Barcola, parce que... видео ба ҳамин тамом мешава. ба наздикӣ бо видеои нав мебурояд пули стадиони атлетико ва музеи париж и так дале. Видеоро зури зуриш дар инстаграм. ташаккури зиёд барои дастгиритон.